ассалому алайкум дӯстон, мардам тамошобинои канали Саудо ТВ. Имрӯз 24/07/2026 сол 10 хонаи фурӯшӣ нархҳо аз 50,000 сум боло дӯстон. Курси доллар, евро, рубл дар рӯи экрани шумо аз бонки эстхата. Мақсад мондагӣ дӯстон нигоҳ кунед, муқоиса кунед, сумдоротон сумотонро роҳӣ кунед. баъдан барои қабули реклама дар WhatsApp роҳӣ кардан метавонед. Ёки омада ай пеш навораш мекунам. YouTube, TikTok, Instagram, Telegram, Facebook ва дигар сайтҳо дар хизмати шумо дӯстон. Мақсад хонаҳо ба зудӣ иншоалло дар сайтҳои Саудо ТВ савдо мешавад дӯстон азиз. чизе ки ҳаст сайрӯӣ кунед, ёки омада ай пеш навор мекунем, ба зудӣ савдо мекунем. дар видео лайк монед, дар канал подписатсия кунед. навора дӯстон шурӯъ мекунем, то охир тамошо кунед. бачакҳои азиз, кадоми шумо дар Москва, Московская област кор мекунед, фаъолият мекунед, бор ҷамъ кардан, хоҳиши ба ватан равон кардан доред, ба ширкати Акай Нозим 4 та WhatsApp рӯи экрани шумо ҳозир муроҷиат кунед аз номи канали Саудо ТВ. агар борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар худшон миян бортона қабул мекунанд, прямо Туркистон байни 10-15 рӯз як бор иншоалло ки дӯстон ба Туркистон фура дулан меравад. дӯстои азиза, бор ба киҷо меравад? прямо Душанбе, Ҳисор, Шаҳринав, Регар, Ваҳдат, Бохтар Бахш, Хӯросон, Ҷиликул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восе Кулоб ва дигар самтҳо низ бор мебарад. дӯстон марамат ба дили пир ҳамин Саудо ТВ да бовар карден, Акай Нозим да ба дили пир бовар кунед. бача азиз, боротон роҳӣ кунед, ай Туркистон иншоалло ки қабул мекунад. дӯстои азиз, ва дӯстони азиз, кадомитон ами наворои Саудо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен, дураи ватан ҳастен, Саудо ТВ Telegram канал кушодаги бача азиз, силкаш дар ами таги комментара. ана ҳами Telegram канали Саудо ТВ дӯстон, бовар кунед, канал беҳад зур пеш аст. силкаш дар комментара дар омада тамошо кунед. эълона нигоҳ кунед дӯстон. и ака мега ки ассалому алайкум дӯстони азиз, мо да замин дар корай ай тарафҳои Бохтар 2 сотиқай 3 сотиқай дошта бошен, сум тайёрай. бародарои азиз, аз шаҳри Бохтар ҷойҳои ободтар кадом нафаре ки 2 сотиқай 3 сотиқ замин мефурӯша, дар ма бинависа, ман мегирам мега акамон. бародаро, беҳтарин варианта иншоалло ки ҳамин одам заминша меёва, кадомитон замин дорем барои фурӯш, дар WhatsApp шон бинависен. бениҳоят варианти сод барои фурӯхтани заминои шумо дӯстон ака қатъӣ масъия кунед. 2 сотиқ 3 сотиқ. мегзарем ба аввалин квартираи фурӯши имрӯзамон. бародарои азиз, нигоҳ кунед, дар этажи 14-умай 54 квадратай духонагаҳай 200,000 сомон арзиш дорад. нархиш 200,000 сомон дар 14 этаж духонагаҳи 54 квадрат. дар киҷо ҳай? дар Душанбе, ноҳияи Сино, доми 20 этажа хона дар этажи 14 доми Мастерокай. бародарои азиз, рақамҳои WhatsApp ахириш 5303 да метавонед ки муроҷиат кунед, маълумотҳои боқимондаро бигирем. бародаро, ҳамин хеле хонаҳои арзон ай кадом тарафи Душанбе дар коротонай видеода комментария кунед. худо хоҳад касе ки дора роҳӣ мекунад. бародаро, мо наворка пешниҳодтон кардан мегирем. мегзарем ба дуюмин квартираи фурӯши имрӯзаи равонкардагӣ. квартираи фурӯшӣ аст ки дар ноҳияи Фирдавсӣ дар Душанбе, дар поёни Корвонбозор, доми 5 этаж хона дар этажи якум 345,000 сомон арзиш. этажи якумдай доми 5 этаже 345,000 сомонӣ. пеш аз пости гаӣ хона бо чизу чорааш савдо мешавад. ина рақамҳои дастӣ ахириш 478, рақамҳои WhatsApp ахириш 114 090 да аз уми Саудо ТВ занг зарен. бародаро, боқимонда маълумотҳоро бигирен. ана ки дӯстон, нигоҳ кунед чӣ кор мекунед шумо. ҳамин Саудо ТВ навор мекунад, меҳнат мекунад, монтаж мекунад, ҷобаҷо мекунад, сайтҳоро мақсад калон када пешниҳоди шумо мекунава, шумо лайк намегзорен. ба ҳамон хотир касе мешнавад, навор дар лайк кунад, дар канал подписатсия кунад, видеоҳои бадияморо тамошо кардан гирен. шояд имрӯз, шояд пагоҳ, шояд фардо ягон хонаи арзон аз ҳамин сайтҳои мо шумо меёбем. бародарои азиз,
дӯстон, мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. равон кардан хонаи назди ҳавлигӣ ки тайёрай медурин зиндагӣ мекунен. 4 сотихай 4 хона ҳай шаҳри Кулуб, маҳаллаи Фирдавсӣ, яки кӯчаи Навкан да қарор дорад. 4 сотиха 4 хонага ремонти кардагӣ тайёр хуши замонавӣ 330,000 сомон. рақамҳо 112 291. ахири ватсаби соҳибхона аз номи ма занг занен. ремонтиш замонавӣ, камтарак расход дора бачаҳо. медонед чи расходай? мақсад ки дарвоза мекунен, хуб об мекашен, як 800 метр дури об мекашен бача азиза. хулоса дӯстон, 330,000 сум боқӣ монда маълумотро бигирен. такси танген мегӯяд то дари хонаро мея айшар, мактаб, магазин 50 метр дурай 330,000 сомонӣ занг бизанем. дӯстон азиз мега ва бинандагони муҳтарам, ба мо ростига квартира лозим аз маркази шаҳри Душанбе. хулоса медонед ки аз кадом тарафа бошад макону манзило. аз марказ Саховат ёки 46 дӯсти Мардон, беморхонаи Истиқлол. хулоса аз ҳамин тарафҳо нарх то 560 ё ин ки 600,000 сомонӣ. рақамҳои апамона нагзоштем барое ки ҷон хоҳиш карданд ки номерои мара намон. ҳаст одамое ки мисол хона надоранд, савдо намекунанд, просто такак занг мезананд барои гаранг накардан. дӯстон, ба ман муроҷиат кунед ва япара мақсад камтарак аз нуқтаи назар саломатиш хуб нест. аз ҳамин сабаб чирезма буд мекуна корша. дӯстон, мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ки дар Русия қарор дорад. хонаи фурӯшӣ дар Русия, Московский област, Павловский посад, деревная Перхурова, доми 51, Югро-Восток, Горковский направление мега. 2,500,000 рубли русӣ. ватсапшон рӯи экрани шумо. бародаро, варианти соз барои харид кардан беҳтарин вариантай ина кадомитон дар лозимай боқӣ монда маълумотро бигирен. просто хай сотихаш калонай, ҷош ҷои ободай 2,5 миллион рубл, ҳами 250,000 тоҷикӣ ҳами қарор мешавад. дӯстон азиз, хайна занг занен бигирен маълумоташа хонаро бигирен. дӯстон, срочна фурӯшии сум дар кор мега. дӯстон, мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. 86,000 сомон хонаи назди ҳавлигӣ, 2 комната, 2 сотиқ замин, ноҳияи Кушониён, шаҳри Бохтар. ассалому алайкум. хонаи заминии фурӯшӣ 2 сотиқ дора, қарор дорад дар ноҳияи Кушониёни шаҳри Бохтар, пеши деҳаи Қизилқуч. дар назди замин мактаб, магазин, бунгоҳи тиббӣ, об, свет ҳаст. ҳуҷҷатош ҳастаи азиза. аловхона, амборхона дора. бисёр арзон намешавад. илтимос беҳуда нороҳат накунен. 2 сотиқай 2 комнатаҳай 86,000 сомонӣ. рақамҳои 1554 боқимонда маълумотро бигирен. дӯстон азиз, рӯи хотири ҳамин хонаи арзон якта лайк шавад. дӯстон, мо ай шумо хоҳиш кесем лайк монен. мақсад ки шумо ки хоҳиш карден мо мондестем, ана бо мо хоҳиш мекунем шумо дастгирӣ кунем. бача азиз, лайкҳоро ҳатман монен, дар канал подписатсия кунем. дӯстон, мегзарем ба шашумин хонаи назди ҳавлигӣ фурӯшӣ. ҳастаи нафаре ки аз ноҳияи Данғара аз ҷои ободтараш хонаи ҳавлигӣ куфтисай. ина маҳалла раҳоши бемпӯш, гирди хона маҳкам, 180,000 сомон арзиш бо арзон мешавад. 3 комнатагаҳай 8 сотиқ замин дора, қум дора, санг дора, хок дора. 3 хона 8 сотиқ, деҳаи Чаманрои ноҳияи Данғара,
рақамҳои 0404 ахиршай занг бизанед дӯстони азиз. Лозим боша муроҷиат кунед. дӯстон мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастае, ки дар Конибодом қарор дорад. Духонага квартира дар этажи чорум, масоҳаташ 46 метри квадратӣ. Ҷавонон, доми 4, Конибодом, 210 000 сомон. Ремонтош хайли лесен дӯстон кардагӣ. Хона ба талаботи зиндагӣ ҷавобгӯ. Касе ки мехарад даромада зиндагӣ мекунад. Бания ҳоҷатхона якҷоя, этажи чорум, духонагаи 46 квадрат, 210 та. Боз маълумоти пурраша занг зада рақамҳои 5601 да бигиред дӯстони азиз. дӯстон мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастае, ки дукомната квартира дар этажи шашум, масоҳати 38 метри квадратӣ, дар 9 микрорайони шаҳри Кӯлоб қарор дорад. 227 000 сум арзиш бо муомила. Чӣ тавре ки мебинен 38 квадрат духонага, яке хонаҳои майда кардагӣ бардори азиз. 227 этажи шашум, 9 микрорайон шаҳри Кӯлоб. Занг занед дӯстон, маълумоти пурраша бигиред. дӯстон мегзарем ба нӯҳумин квартираи фурӯшӣ арзонак. Дукомната квартира дар этажи шашум, масоҳати 45 метри квадратӣ, дар чорум микрорайони шаҳри Турсунзода, ки бо номи Регари Пешина машҳур аст дӯстон. 245 000 сомонӣ. Фурӯшӣ дар чорум микрорайон, дукомнатаи 45 квадрата, дар этажи шашум, ремонт кардагӣ, наздикии мактаби 75, садик, бассейн ва парк дӯстон. Срочна фурӯшӣ бо тамоми санъаташ дӯстон. 245 000 сомонӣ бо муомила дорад дӯстони азиз. Бардори азиз, ирӯза навори мо ҷамъбаст шид. Чизе ки буд ёфтем, роӣ кардем, хоҳиш кардем, комментария кардем, занг занед, ҳамаша мондум. Ана бо далчи ватсап маро экрани шумо хонаҳотонро роӣ кунед, ё ки омада ай пеш ман навор карда дар якчанд сайтҳо рекламагузорӣ мекунем дӯстон. Зиндаву сарбаланд бошед дӯстон, ки моро тамошо мекунед.